салом дӯстон, маросими қуръакашии Лигаи Чемпионҳо баргузор шуд. Ин жеребёвкаи даври якашниҳои Лигаи Чемпионҳо буд. Агар аз шумо суол кунанд ки аз ҳама марҳилаи ҷолиби Лигаи Чемпионҳо кадом аст, шумо дар ҷавоб чӣ мегӯед? Як хушрӯй фикр кунед. Дар кадом давр аз ҳама бозиҳои беҳтари Лигаи Чемпионҳо баргузор мешавад? Ман дар посух марҳилаи якашниҳоӣ мегӯям. Барои чӣ чанд лаҳза пас гап мезанем. Ҳоло фақат аминро такрор мекунам ки ба ин видео лайк монед ва ба канал обуна шавед. Охирин хабарҳои футболро фақат мо мегӯем. Дӯстон, сарпрази доимии видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо регистратсияи осон, пур кардани маблағ аз тамоми гӯшаву канори дунё, вале аз ҳам муҳим бонус то ҳаҷми $100 бо промокоди AMG 0777. ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. бозиҳои бузургтарини Лигаи Чемпионҳо маҳз дар аввалин марҳилаи плей-офф доир мешаванд. Бале, даврҳои нимниҳоӣ ва финал диққати бештарро ба худ ҷалб мекунанд, чунки он ҷо роли асосиро атмосфераи рақобат мебозад. Финал метавонад берангу бенур бошад, аммо диққати бузург ва шӯҳрати шони худро гум намекунад. Акнун ба натиҷаҳо таваҷҷӯҳ мекунем. Ман аз ҷуфти Ливерпул Реал Мадрид оғоз мекунам. Ба фикри шахсии ман ҷуфти аз ҳама бузург дар ин марҳила рақобати ин ду гигант хоҳад буд. Шумо метавонед гӯед ки Реал зур асту Ливерпул ин мавсим заиф. Фикр дорам аз мавқеи дастҳо дар чемпионатҳои дохилӣ бояд хулоса набарорем. Ливерпул дар ин мавсим Робин Гуд аст. Аз бойҳо имтиёз мегираду ба камбағалон медиҳад. Дар рақобат бо Реал худатон мушоҳида хоҳед кард ки Ливерпул чӣ гуна бар зидди Реал бозӣ хоҳад кард. Ин омада дар охир боз ба қадситонӣ мерасонад. Савло шамшери худро ин навбат бояд хеле тез кунад. Финалҳо ва мағлубиятҳои Ливерпулро ба хотир овардан ҳоҷате нест. Марҳила дигар аст, атмосфера дигар ва интизориям дигар хоҳад буд. Ниҳоят дар ду рақобат Ливерпул метавонад қасди худро бигирад. Хулос бозие ки ҳама интизораш ҳастем. ҷуфти дигари арзанда ин ПСЖ бар зидди Бавария аст. ин ҷо ҳам гап то қадситонӣ хоҳад рафт. Финали соли 2020 ва мағлубияти ПСЖро дар ин финал ҳама ба хотир дорем. Имсол ки Месси, Неймар ва Мбаппе ҳамаро аз сари роҳашон дур карда истодан бо мақсади ниқорсизонӣ ба майдон хоҳанд омад. Ин ҷуфт бо сабаби мухлисони сершумори инфиродии Мане, Нойер, Мюллер аз Бавария ва Мессиу Неймару Мбаппе аз ПСЖ диққати зиёдро ба худ ҷалб хоҳад кард. бозии дигари ҷолиб рақобати РБ Лейпциг ва Манчестер Сити хоҳад буд. ҳар дуи даста бозии ҳуҷумкорона доранд, аммо ин ҷо фаворит дастаи Манчестер Сити аст. аз ҷуфти Боруссия Дормунд ва Челси фаворитро ҷудо кардан душвор аст, аммо бо эҳтимоли зиёд ин Челси дониста мешавад. Милан ва Тоттенхем ду дастаи баробар дида мешаванд, аммо ноустувории Тоттенхем дастаи Италияро дар ин рақобат пурбаҳо мекунад. дар бозии Интер ва Порту дастаи кишвари Португалия ба сенсатсия кардан қодир аст. Айнтрахт дастаи хуб аст, аммо Наполи дар рафти мавсим гигант ба назар мерасад. Брюге ва Бенфика ҳарду сенсатсияи мавсими ҷории Лигаи Чемпионҳо ҳастанд. муайян кардани фаворит аз байни онҳо яке аз вазифаҳои душвортарин аст. ҳамчунин дар Лигаи Аврупо ҳам исми рақибони ҷуфти плей-офф маълум гардид. бовар мекунед ки Барса бо Манчестер Юнайтед рӯбарӯ меояд. бозие ки дар финали Лигаи Чемпионҳо сурат гирад, аммо чархи фалакро бинед ки онҳоро ба чӣ рӯз овардааст. ҷуфтҳои дигар ба ин тартиб аст: Ювентус Нант, Спортинг Митюлан, Шахтёр Рен, Аякс, Унион Байер Монако, Севилья ПСВ, РБ Залцбург, Рома. бозиҳои якум дар моҳи феврал ба нақша гирифта шудааст. мо он рӯзро бесаброна интизор ҳастем. Юри Тилеманс дар дастаи Арсенал корномаашро идома дода метавонад. сармураббии дастаи шаҳри Лондон Микел Артета шахсан тарафдори харидории Тилеманс мебошад. дар дастаи Арсенал ҳамаи трансферҳоро худи мутахассиси испанӣ идора мекунад. тавре мушоҳида мекунем боварии роҳбарият ба Артета самара оварда истодааст. ӯ бозингарони ба худаш писандро ба шаҳри Лондон меорад, онҳоро омода мекунад ва ба майдони набардо меорад. ҳама ин оварда ба он расонда истодааст ки Арсенал дар зинаи якум қарор дорад. мавсим ба миёнаи худ наздик мешавад, аммо лондониё ин мавқеъро аз даст надодааст. Телеманс барои боз қавӣ шудани хатти нимҳимоя дар кор аст. мисоли охирин рақобат бар зидди Челси аст ки дар маркази майдон Ҷака ва Парти хатти нимҳимояро пурра идора карданд. аммо гап дар он аст ки ҳеҷ кас аз ҳайати захиравӣ ба майдон омада баробар бо асосиё бозӣ карда наметавонанд. аз ин лиҳоз Артета мехоҳад қисмати марказии майдонро хеле қавӣ намояд. Тилеманс дар Лестер мисли гул байни хорҳо аст. бозии ӯ аз сатҳи Лестер гузаштааст. ӯ тобистони гузашта метавонист дастаашро иваз кунад, вале омилҳои зиёд садди гузариши ӯ шуданд. қарордоди ӯ бо Лестер тобистони соли 2023 ба анҷом мерасад. нархи ӯ 40 миллион гуфта мешавад, аммо нимҳиматгари белгии табор метавонад бепул ҳам ба ҳайси агенти озод ба Арсенал гузарад.
дӯстон, ман мехоҳам ба шумо бигӯям ки 5 канали асосии YouTube якҷоя шуда канали Телеграми худро таъсис додам бо номи Utka Games ки чандин сари сол мешавад ки бозиҳои футболиро таҳлил мекунанд ва дар айни замон беҳтарин канал дар Telegram дар соҳаи букмекерӣ ба ҳисоб мераванд. Оли бисёртар прогнозҳои бепул гуфта мешавад ва аз ҳама муҳимаш ғолиб мемориянд. Барои ҳамин тестарак ба ссилкаи дар зери описания буда даромада дар Telegram ба канали Utka Games обуна шавед ва бурд намоед. Душан Влахович карьераи худро метавонад дар Англия идома диҳад. Манчестер Юнайтед ба футболбози сертабор таваҷҷӯҳи хоса дорад. Инҷо гап сари чанд масъала меравад. Аввалтар аз ҳама натиҷаҳои дастаи Ювентус нақши калон доранд. Агар Туриньё ба Лигаи Чемпионҳо роҳ наёбанд, пас бархе аз бозингарони калидии даста тарки Юве мекунанд. Дуввум он ки ба дастаи Манчестер Юнайтед ҳамлагари марказӣ лозим аст. Чунин нафар метавонад маҳз Душан Влахович бошад. Криштиану Роналдо гарчанде ба формаи худ ҳам баргардад, ин ҳамлагар барои умед ва ояндаи дурахшон нест. Гуфта мешавад ки худи Тен Хаг сармураббии Манчестер Юнайтед таваҷҷӯҳи хоса ба футболбози сербӣ дорад. Агар Ювентус ба Лигаи Чемпионҳо роҳ наёбад, аз ҷиҳати молиявӣ зарар хоҳад дид. Аз ин лиҳоз метавон пешгӯӣ кард ки чандин футболбози пештози Туриньё дар охири мавсим фурӯхта хоҳанд шуд. Дар навбати аввал албатта гап сари Душан Влахович меравад. Нархи футболбози хати ҳамла аз 100 миллион евро зиёд хоҳад буд. Шартномаи футболбози ҳуҷумкор то соли 2026 амал хоҳад кард. Бозии футболбози серб дар ҳамла хуб арзёбӣ мегардад. Ювентус то тобистони соли оянда нияти фурӯхтани футболбозашро надорад. Рафаэл Леао дар радари дастаҳои бузургтарин қарор дорад. Вақтҳои охир Манчестер Сити ба ҳамлагари португалӣ таваҷҷӯҳи хоса дорад. Гапу чап дар ин бора хеле зиёд аст. Гуфта мешавад ки шахсан Хосеп Гвардиола ба футболбози дастаи Милан мароқи зиёд дорад. Ӯ аз роҳбарияти даста хоҳиш кардааст ки то тобистони соли оянда масъалаи ба шаҳри Манчестер Юнайтед овардани Леао ҳаллу фасл шавад. Роҳбарияти дастаи шаҳриё ин пешниҳоди мутахассиси испаниро хуш қабул карданд. Дар ду мавсими охир ҳамлагари ҷавон бозиашро ба сатҳи баландтарин расонд. Рафаэл Леао бо дастаи Милан то соли 2024 шартномаи ҳамкорӣ дорад. Роҳбарияти расониҳо талоши онро дорад ки қарордади ҳуҷумкунандаи португалиро тамдид кунад, вале ҳуҷумкунанда ду поро дар як мӯза монда аз шартномаи нави Миланиҳо даст кашиданд. Ин маънои онро дорад ки Рафаэл Леао мехоҳад даста ва чемпионаташро иваз кунад. Тобистони соли ҷорӣ яке аз номзадони асосӣ барои ҷалби футболбози португалӣ дастаи Челси ба ҳисоб мерафт. Лондониҳо дар охири равзанаи хариду фурӯши бозингарон гуфтушунид ҳам оғоз шуда буд. Акнун Манчестер Сити барои ҷалби Леао маблағи бештар пешниҳод карданиянд. Гап сари 120 миллион евро меравад. Ҳамчунин Манчестер Сити мехоҳад ба ҳуҷумкунанда дар як сол 10 миллион маош пешниҳод кунад. ба ҳамин тамом бори дорам ки эҷодкории ман ба шумо писанд меояд. лайк, комментария ва дар канал обнождаро аз ёд набароред. Бо шумо мисли ҳар вақта Муҳаммад Гайров. Хай бародарон, дар паноҳи Аллоҳ.